دوستان لایک و abone شدن را فراموش نسازید. عجب دنیا شد دنیا به قدر و قیمت آدمو بسم تو به обору сундора кашинай боло кадоми духтари ман маъқула яка сухан ки камбағал дар наметин бародар бои мазан ки хушбахтӣ дар корам месум боша ҳамаш меоя камбағал сухан накида меҳмонон букашоя неки ма камбағал не билям неки боям нестам ай пушти яба имон да хонам ба ҷанга хистам гуфтану зебити нест мударозу цум парастай зангиш назам ту як мо мебини да дига дастай ма ошиқи бехабар ишқи поктану кинотай як мо зангиш назадам фаҳмидам да ким ки дотай ошиқи замона ҳамаш дуруғай бародар да духтар бовар накун то набариш таки чодар ма ҳар рӯз бади чашмо мебинам азоби марда ба ошиқ як назар ки ки дунё ба вай чӣ кардай намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин фарёди ишқ накун ғамота дару набар беҳуда азоб мекашӣ чашмота мекунӣ тар чӣ дар кораи қасухтан ғамота пинҳон кардан ура дига кас бурдак бо фикри ҳамура кардан ба худо беақлитӣ биха виҷдони мардита чӣ дар кора ёдиш кардан оби чашм резондан ма дига тоқатм намонда э худо чо кунам ошиқи ӯ ҳаром шидам дар мекуна ҷонам чӣ илоҷ дига охир мада намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин дуно ту нагӯ ман бе ту мемонам танҳо э бехабар намефаҳмӣ ғами маро худовандо халосам кун аз ин ғам намехоҳам ғаму дард ошиқи از این